Ака, даи ошхонаи шумо чӣ боша? Ранги авхуте тануш боша. Гӯш ки, хай, дар як тарелка камтар хомшӯрбо биёр, аданиш картошка, гӯшт пӯш надошта боша, ки ман намехӯрам, мана ҷебаком аллергия дорам. Баъди чӣ хеле мешава? Тарелкаи холӣ чӣ хел мехӯрем? Э, одамо мушти лағат хӯрдасиян, худо бугӯ, ман тара тарелка гуфтам. Гӯш ки, хай, ним порс оши бебиринҷ биёр, не ки фақат эҳтиёт ки ош оши баха боша, фаҳмидӣ? Дар даруниш яке гӯшт пӯш, савзӣ павзӣ нағалта, ки ман Ами аллергия Мирзо дорам. Турсунзода Фаҳмидӣ? я шеър дора. Садқом Ай аз ой, ҷони мегирам. ширин, ин қадар ҷангам макун. Ин қадар беҳуда дилтангам макун. О, конечно, охо, аз занаш метарсида, барои ин фақат мегуфта, ки ай ой, ҷони ширин, ин қадар ҷангам макун. Ака, мара меги, ман наметарсам ай занам. Хай, биё, ага нехе мекунем, я бакал даку арсикола биги биё, як қирд мехӯрам, клянусь, бабушка, давомша биги бар. Не, ихе намешава, вақте чизе гирифтем, бояд сумша битиен. Ихе намешава, ухе намешава, хай, чихе мешава, ага не? Деньги нету, нету, охи, нету. Гӯш ки, ага не, инам қадар чизе ки ма заказать кардам ку, дар ин варақча бинавис, дар кисаи пешет бимон, ман я ҳафта оликоам мегирам, меомаша мегирам. Чида пеши маро истода? Бира, хатя бида, як чаламчи об биёр, дастомам бушун, берун бурон, биган, ки сағира ягон чи хӯрдай.